салом, як хабар. дар Тоҷикистон ҷарима барои поймол намудани қонун оид ба ҷашну маросимҳо зиёдтар карда шуд. акнун барои эриёна кардани муқаррароти қонун дар ҳолатҳои зерин чунин ҷарима муайян шудааст. ҷашни зодрӯз, хатнасур ва дигар маросимҳои вобаста ба таваллуди кӯдак, инчунин дафну азодорӣ ва мавлудхонӣ барои шаҳрвандон 8640 сомонӣ ва шахсони мансабдор бошад 25200 сомонӣ. тӯи домодию арӯсӣ, теъдоди меҳмонон ва замони баргузории ҷашну маросимҳо шаҳрвандон 15840 сомонӣ ва мансабдорон бошад 39600 сомонӣ. тартиби гуселу пешвози ҳоҷиён ва ҳоҷиталбон шаҳрвандон 21600 сомонӣ ва мансабдорон 57600 сомонӣ ҷарима хоҳанд шуд. Пардифен Кидс давои босамар барои фарзанди шумо. бо Пардифен Кидс хурсоли шумо дурастаб аз дунёи кӯдакӣ лаззат мебарад. аз дорухонаҳо пурсон шавед. муфассали ин дар сомона ва телеграм-канали Азия Плюс.